дуруд ба мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсандам, рафтем. рӯзи рақобати Ҳабиб Нурмагомедов ва Дастин Геҷи маълум шуд. Пойгоҳи иттилоотии Глобо Esport хабар дод, ки дар доираи рақобатҳои UFC 253 рӯзи 19 сентябр Ҳабиб Нурмагомедов бо Дастин Геҷи рақобат мекунад. Макони баргузории рақобат ҳоло маълум нест. Хулас мо рӯзи 19 сентябр боз рақобати пуршиддатро дар иҷрои варзишгарони беҳамто тамошо хоҳем кард. Конор Макгрегор, ки чанде пеш карьераи варзишиашро хотима бахшид, пурра бар он бовар аст, ки рақобат миёни Ҳабиб ва Геҷи баргузор намегардад. ӯ навиштааст, ки барои чӣ UFC рақобати Ҳабибу Геҷиро дар моҳи сентябр гузошт. Шумо медонед, ки моҳи сентябр чӣ рух медиҳад? Ман мегӯям, моҳи сентябр чӣ гапе мешавад, ки рақобати онҳо баргузор намешавад. Конор бо ин суханҳояш намедонам Ҳабибро таҳқир кард ё ташкилоти UFC-ро, вале мутмаинан гуфт, ки ин рақобат баргузор намегардад. ҳамчунин гуфтааст, ки ман нақшаҳои худро пешниҳод кардам, вале онҳо зид баромаданд. Онҳо кӯшиш мекунанд, ки нақшаҳои ман амалӣ нашавад. Ман бояд бо Геҷи барои камарбанди муваққатӣ рақобат мекардам, вале онҳо кори худро карданд. Дилам аз ҳамааш монд, навиштааст Конор Макгрегор. Мегӯянд, ки ҳар кас фикри худро дорад. дар шаҳраки Боровскии вилояти Тюмен садама ба вуқӯъ пайваст. Гуфта мешавад, ки ронанда дар ҳолати сархушӣ ба варзишгари маъюб Владимир Туровский бархӯрд. Туровский ҳамроҳ бо саги худ роҳ мегузашт ва ронанда аз ӯҳдаи рондани мошин набаромада сараввал ба саг бархӯрд, ки дар натиҷа он саг ҳалок шуд ва Туровский феълан дар беморхона дар ҳолати на он қадар вазнин қарор дорад. Мастӣ ба пастӣ мегӯянд, ки ҳамин аст охир. ба ҳайати мураббиёни дастаи Манчестер Сити мураббии дигар пайваст шуд, ки ӯ як замон худи Пеп Гвардиоларо дарс додааст. мутахассиси испанӣ бо исми Хуан Мануэл Лилио феълан кори худро ба сифати мураббӣ дар дастаи Манчестер Сити оғоз намуд. охирин дастае, ки Гвардиола дар он ба сифати футболбоз фаъолият кардааст, ин дастаи Дорадос де Синаолаи Мексика мебошад, ки он замон Лилио сармураббии ин даста буд. аз ин хотир Лилио дар нишасти матбуотӣ гуфт, ки ман хушбахтам, ки бо Пеп корро оғоз намудам. мо бо Пеп якдигарро хуб медонем. бояд қайд кард, ки Лилио ҷойгузини Микел Артета дар дастаи Манчестер Сити мешавад. ҳоли ҳозир масъалаи аз ҳама муҳими ҷомеаи ҷаҳонӣ баъд аз коронавирус ин масъалаи нажодпарастӣ мебошад, ки бузургтарин мамлакати дунё амрикоро ба шур андохтааст. шумо аллакай медонед, ки барои ҳимояи ҳуқуқи сиёҳпӯстон миллионҳо одамон ба по хестанд. ин чиз албатта таъсири худро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ мерасонад. аз ин хотир дар аврупо низ гапу калочаҳо дар ин маврид хеле зиёд аст. Раҳим Стерлинг, футболбози дастаи Манчестер Сити, яке аз сиёҳпӯстони дастаи мазкур ба ҳисоб меравад. ӯ низ аз рафтори баъзеҳо нисбати сиёҳпӯстон нигаронӣ кард. ӯ гуфтааст, ки воқеан то имрӯз ноадолатӣ нисбати сиёҳпӯстон дида мешавад. эътироз ягона роҳ аст, то садои туро бишнаванд, лекин ба як эътироз вазъро дар Англия дигар карда намешавад. мо кореро мекунем, ки ба мо мегӯянд. мо дар ин бора зиёд гуфтем, вале вақти он расида, ки амал кунем ва баробариро риоя созем. баробарӣ дар ин ҷо тамоман риоя намешавад. ман барои шумо мисол меорам. ҳар футболбоз мехоҳад дар оянда ба сифати мураббӣ кор кунад. футболбозони беҳамто аз қабили Стивен Ҷерард, Фрэнк Лемпард, Сол Кембел ва Эшли Коул замоне барои мураббӣ шудан имтиҳон супориданд. аз миёни онҳо Ҷерард ва Лемпард роҳ ёфтанду халос. он ду нафари дигар, ки сиёҳпӯст буданд, мураббӣ шудан натавонистанд. куҷост баробарӣ? гуфтааст Раҳим Стерлинг. Даниэл Корме, варзишгари беҳамтои UFC, ки бевосита бо Ҳабиб Нурмагомедов дӯстӣ дорад, зимни як мусоҳибааш бо рӯзноманигорон дар мавриди хархашаи ҷониби Ҳабиб ва Конор сухан гуфт ва онро хубтар шарҳ дод. дар охири нақлаш ӯ гуфт, ки ҷониби Ҳабиб хеле одамони ҷиддӣ ҳастанд. ман бо Ҳабиб хеле дӯст будем. як маротиба дар зал ман гардани ӯро қариб ки мешикастам. ногаҳон дидам, ки дӯстони Ҳабиб якҷоя шуда ба ман ҳамла карданиянд. ман бо онҳо гуфтам, ки чӣ гап аст? онҳо хомӯш буданд ва аз нигоҳашон ҳис кардам, ки ҳоло якҷоя ба ман ҳамла мекунанд. ман ба онҳо гуфтам, ки бачаҳо шумо чӣ кор доред? ҳатто ҳуқуқи ба ман наздик шудан надоред. ин зал зали ман аст. гуфтааст Корме. Ҳабиб ин наворо дар инстаграмаш гузошт ва навишт, ки он чизе, ки Корме дар охир гуфт шӯхӣ кард. не шӯхӣ накард, навиштааст Ҳабиб.
Арина Сабаленко, теннисбози машҳури Беларусия, дар мавриди муносибати ҳамватанонаш бо коронавирус ҳарф зад. Шумо хуб медонед ки раҳбарияти мамлакати Беларусия бе ягон карантину маҳдудиятҳои дигар бо вируси корона мубориза мебаранд. ҳатто онҳо ба ин вирус бовар надоранд. Сабаленко гуфт ки коронавирус аз канори Беларусия гузашт ва ба мо нарасид. ӯ дар куҷост мо надидем. ӯ аз мо беларусҳо метарсад. чӣ хел хуб аст вақте ҳама ҷо кушода аст ва ту мисли қабл зиндагӣ мекунӣ. аммо безеб ҳамин ки ман чанд маротиба аст касал мешавам, вале гузаштан мегирад. ҳама ҳамин гуна аст, бемор мешаванд, сиҳат меёбанд. ман шубҳа кардам ки ин вирус маро аллакай домангир кардааст, вале вақте тест гирифтам ягон вирус нест. хулас коронавирус нест, гуфтааст Сабаленко. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.